бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ дар пойтахти кишвар бори аввал мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми шаҳри Душанбе баргузор мегардад. ҳадаф аз ташкили ин чорабинии муҳташам тарғиби навъи миллии варзиш, пойдории дӯстӣ миёни варзишгарон ва муаррифии гӯштини миллӣ дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. мавриди зикр аст, ки гӯштини миллии тоҷикӣ яке аз варзишҳои маъмул миёни мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. тоҷикон дар замонҳои пеш ин намуди гӯштинро бештар дар тӯю маъракаҳояшон барпо мекарданд. баъдан он марҳила ба марҳила шӯҳратёр гардиду дар гирду атроф паҳн шуд. мутахассисони соҳа бароназаранд, ки сарчашмаи аксар намудҳои гӯштин ин гӯштини миллии тоҷикӣ аст ва беҳтарин усули он дар дигар гӯштинҳо аз ҷумла дар ҷудо, самбо, кураш ва камарбандӣ истифода мешаванд. асосгузорони ин намудҳо аз усули гӯштини тоҷикӣ истифода бурда гӯштинҳои худро дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ ва олимпӣ муаррифӣ менамоянд. дар кишвари мо аз рӯи ин намуди варзиш дар фасли баҳору тобистон дар доманакӯҳову саҳроҳо мусобиқаҳо баргузор мегарданд. паҳлавононе, ки дар ин мусобиқаҳо дастболо мегарданд, байни халқ эътибори бузург пайдо мекунанд. паҳлавонон ҳамеша рамзи дӯстӣ, садоқатмандӣ ба ватанро ифода менамоянд. гӯштингирӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди бесобиқа ёфтааст. дар гӯшаву канори мамлакат дар деҳаҳои дурдаст мактабу маҳфилҳои гӯштин ташкил шуда, наврасону ҷавонон ба ин навъи варзиш ҷалб мешаванд. дар ин замон федератсияи гӯштини миллӣ гӯштингирии кишвар дар якҷоягӣ бо тароҳони ватанӣ либосҳои нави хоси гӯштини миллиро таҳризӣ карда мавриди истифодаи варзишгарон қарор дод. баргузории мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини миллӣ ҷиҳати баландбардоштани мақоми ин намуди варзиш агар аз як тараф имкон диҳад, ки арзишҳои фарҳанги миллӣ дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ карда шаванд, аз тарафи дигар имконияти муносибест дар роҳи эҳё намудан ва равнақ додани намудҳои варзиши миллӣ. дар мусобиқаи байналмилалӣ намояндагони кишварҳои Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Эрон, Кувайт, Озарбойҷон ва Россия ширкат мекунанд. аллакай ҳайати мунтахабҳои иштирокчиён доварони дараҷаи байналмилалӣ ба шаҳри Душанбе омада аз маконҳои зебою таърихӣ ва дастовардҳои Тоҷикистон шиносоӣ пайдо намуданд. Мы первый раз в Таджикистане. Очень красивая страна. Мы проехали, собственно, почти весь Таджикистан проехали на машине. В горах у вас были 2 перевала, проехали, видели ваши ледники, водопады, все красиво. Ваше гостеприимство вообще не знает границ на самом деле. чӣ тавре ки дар боло зикр кардем, гӯштини кураш ба гӯштини миллии тоҷикӣ шабоҳати зиёд дорад. аз ин рӯ варзишгарони риштаи кураш дар мусобиқа ширкат мекунанд. иштирокчиён таҷрибаи хуби рақобат дар майдонҳои байналмилалию ҷаҳониро доранд. аксарияти онҳо аллакай бо варзишгарони мо робитаи дӯстӣ барқарор карда аз ҳунару маҳорати ҳамдигар ошноанд. با کشتیگیرهای تاجیک آشنا هستیم از زیاد وقت تقریبا 7 سال میشه با اینا رفاقت داریم. این ورزش سبب شده تا ما یک روابط خوبی داشته باشیم. مخصوصا با بهروز خواجه‌زاده یک کشتیگیر بسیار خوب، جودوکار بسیار خوب، محمد نبی خارکش یک سامبوکار بسیار عالی، کامران شاه یک جودوکار بسیار عالی. این همه دوستای من هستند. تیم ایران در وزن به علاوه 90 و 90 کیلوگرم 2 تا نماینده داره که در 90 کیلوگرم آقای امید تیستک هست که قهرمان جهان در رشته کوراش در سال 2019 و در وزن مثبت 90 کیلوگرم هم ابراهیم قجر هست که قهرمان جهان هست در سال 2015 جهان. خیلی خوشحالیم که این شرایط رو دولت تاجیکستان مهیا کرد که از کشورهای دور و بر بتونن در این مسابقات شرکت کنن. امیدوارم که
این در واقع رشته کشتیگیری که اصیل منطقه تاجیکستان هست هم بتونه راه رشد خودش رو ادامه بده و در مسابقات بین المللی و جهانی هم انشالله حضور پیدا کنه. یادآور می‌شویم که مسابقه بین المللی اوید به گوشتنی ملی گوشتینگیری برای دریافت جام شهر دوشنبه 27 ایون سال روان ساعت 17 در مؤسسه دولتی نوروزگاه شهر دوشنبه در سطح بلند تشکیلی برگزار کرده می‌شود.